агар гӯем ки қишр ё гурӯҳи аслии истифодабарандаи интернет имрӯзҳо ҷавононро хато намекунем, аммо суоли матраҳ ин аст ки тарс ё усули истифодабарӣ аз ин неъмат аз ҷониби ин гурӯҳ яъне ҷавонон чӣ гуна бояд сурат бигирад? ҷавонони насли нав аз солҳои охири солҳои 90 инҷониб таваллудшударо ҳамчун бунёни рақамӣ мешиносанд ва хусусияти ин насл он аст ки технологияҳои рақамие ки вуҷуд доранд бо шумоли шабакаи интернет барои онҳо як муҳити бисёр басо табиист. яъне худи ҳамин мантиқ фалсафа ҳамин аст ки ҷавонон насли нав бунёни рақамӣ мизбон ҳастанд дар ҷомеаи рақамӣ. мо насли калонсол ки ҳамчун муҳоҷирони рақамӣ омадаем меҳмон. яъне агар табиатан чунин бошад пас ҷавонон худ хуб медонанд ки аз тарсу усули истифода бурдани интернет чӣ гуна бояд бошад. яке аз роҳҳош ҳатман тавассути таҳсилоти умумӣ, мактабҳои таҳсилоти умумӣ ё ҳамагонӣ ки махсусан дар стандарти омӯзиши фанни технологияи иттилоотӣ соатҳои муайяне ҳаст оид ба ҷомеаи иттилоотӣ ва мавқеи инсон дар он. гумон мекунам, фикр мекунам ки тавассути ин соатҳо. мухтасар карда гӯем, роҳи беҳтараш ҳамон роҳе ҳаст ки бехатараш ҳамон роҳе ки ҳангоми истифодаи технология барои ҳалли ягон мушкилӣ ё барои пешниҳоди ягон хизматрасонӣ ё матлаби ҳамон аст ки агар зарар ба дигарон набошад ва дар доираи қонунгузорӣ бошад. имрӯзҳо ҷавонон интернетро ҳамчун як пойгоҳи фароғатӣ истифода мебаранд. хуб шояд бошад сомонаҳо ё ин ки дигар на танҳо ҷавонон, бале на танҳо ҷавонон, шояд ягон сомонае ҳаст ки барои ҷавонон ва умуман барои истифодабарандагони интернет шояд муфид бошад. кадом сомонаро бештар шумо тавсия медиҳед? бубинед, вобаста аст аз худи аз ҳар як шахс, аз ҳар як шахс то кадом андоза мехоҳад мушкилие ки ба дучор афтидааст ё ки саволҳое ки посух меҷӯяд то кадом андоза аз худи интернет истифода мебарад барои дарёфти онҳо, барои ҷавоб ба онҳо. шояд дар ин ҳолат гӯям ки беҳтарин сомона барои дарёфти ин мушкилиҳо мошинҳои ҷустуҷӯӣ бошанд ки яке аз намунаи маъмули он худи Google мебошад. истифода бурда тавонистани ҳамин имкониятҳои мошини ҷустуҷӯӣ басо осон мегардонад дарёфти маълумоти зарурӣ, дарёфти матлабу сарчашмаҳои заруриро барои ҳалли мушкилиҳо ё ки масъалаҳое ки ҷавонон дучор гаштанд ё ки ҷомеа дучор мегардад. ҳолатҳое мешавад ки ҷавонон ва умуман истифодабарандагон аз рӯи интернет, яъне ки аз рӯи истифодаи интернет ба ҷиноят даст мезананд ё ин ки маҳбасӣ мешаванд. ва хусусан шумо чӣ тавсия медиҳед барои бехатар аз интернет истифода бурдан ва дучор накардан ба чунин ҳолатҳо? барои бехатар истифода бурдани интернет ҳамон аз қоидаҳои тиллоӣ истифода бурд. қоидаи тиллоӣ он аст ки ҳамон тавр ба дигарон рафтор бикун ки мехоҳӣ ба худат рафтор кунанд. яъне ҳамин аст. ҳангоми истифода бурдан аз технологияҳои гуногун вобаста аз он ки дар кадом муҳит ҳастӣ, дар он муҳит ҳаст қоидаҳои рафтор, гуфтору дар худи ҳамон муҳит. масалан хусусан имрӯзҳо ки медиаи иҷтимоӣ басо маъмуланд ва дар онҳо корбар имкони бунёди шабакаи иҷтимоии худро дорад ки медиаи иҷтимоӣ дар мамлакати мо бештар ҳамчун шабакаи иҷтимоӣ маъмул аст. лек шабакаи иҷтимоӣ натиҷаи истифодаи инсон аз медиаи иҷтимоӣ аст. фарз кардем фейсбук ё одноклассники, инҳо медиаи иҷтимоӣ ҳастанд. мо ба онҳо ҳамчун корбар ворид ки шудем дар ҳамон муҳит аллакай шабакаи иҷтимоии худамонро месозем. яъне шабакаи иҷтимоӣ натиҷаи татбиқи медиаи иҷтимоӣ дар ҳаёти инсон аст. ҳар як
ҳамин шабака, ҳар як ҳамин медиа ҳатман стандартҳои худро дорад. Стандартҳои ё қоидаҳои бозии корбар, қоидаи рафтори корбар дар ҳамон муҳит. ҳангоме ки ҳар нафаре ки аз ҳамин қоидаҳо дар доираи ҳамин қоидаҳо амал мекунад, то андозаи муайяне ҳам маълумоти худро ҳифз карда метавонад ва ҳам он кори фаъолияте ки дорад бар зарари дигарон намешавад. албатта 100% кафолат нест, то андозаи муайян дар доираи фаъолият дар доираи ҳамин қоидаҳо ҳам ба манфиати худи корбар асту ҳам ба манфиати он нафароне ки бо онҳо гуфту доду гирифт ё ки муносибат дорад, чӣ дӯстони воқеӣ ё чӣ дӯстони маҷозӣ. аккаунт ё ки ҳар муҳите ки корбар ба худаш месозад дар доираи ҳамин технологияҳои дар интернет фаъол буда, имкони ҳифз кардани худи ҳамон корбарро дорад, имкони ҳифз кардани муҳитро дорад. қоидаҳои бунёдӣ ҳастанд ба мисли пеш аз ҳама гузоштани гузарвожа, ба истилоҳ парол, пасворд, гузарвожаи мустаҳкам ки иборат аст аз на камтар аз 15 аломати омехтаи ҳарфҳои хурду калон ва аломатҳо ва рақамҳо ки ба тарзи ки ҳарчи нодуруст навишта шуда бошанд калимаҳо, ҳарчи бо хато навишта шуда бошанд, ҳамон қадар мустаҳкамтар ҳисоб аст. сипас истифода бурдан аз тасдиқи ду каратаи шахсият ки маъмул аст ҳамчун дар худамон ҳамчун ба истилоҳи русӣ ду факторная аутентификатсия ё two factor authentication. ҳатман фаъол кардани ҳамин хусусияти аккаунт ва сипас мунтазам иваз кардани гузарвожа, мунтазам дар ҳамон ҳолатҳое ки корбар ҳис мекунад ки касе ё ягон рахнагаре ё гурӯҳи рахнагарон кӯшиши дарёфти дастрасӣ ба аккаунти ӯро дорад, ё ки нафаре ки бо ӯ дар тамос аст, дӯсти наздикаш рахна гардид аккаунташ. Инҳо ҳамон ҳолатҳое ҳастанд ки гузарвожа бояд тағйир дода шавад. Ва ҳар як гузарвожаҳо дар ҳамин ҳолат, гузарвожаи аккаунт бояд танҳо барои худи ҳамон аккаунт истифода шавад. Яъне як гузарвожаи мустаҳкам сохту ва ӯро истифода бурдан дар якчанд аккаунти худ, ин мувофиқи мақсад нест. Ин баръакс осебпазирии корбарро зиёд мекардонад ва осебпазирӣ ки зиёд шуд, хатар низ бештар таҳдид мекунад ба корбар. саволи мантиқи дигар ин аст ки агар гузарвожаҳо зиёд бошанд, имрӯз корбари фазои маҷозӣ метавонад даҳҳо аккаунтҳои гуногун дошта бошад ва барои ҳар як аккаунт агар гузарвожаи алоҳидаи мустаҳкам сохт, дар хотир гирифтани онҳо мушкил мешавад. барои осон кардани кори корбар барномаҳои махсусе аст, маъруф бо номи мудири гузарвожаҳо, ки аз онҳо метавон истифода бурд, ки кори корбарро осон ҳаёти корбарро осон мекунанд ва ҳам мустаҳкамии ҳар як аккаунти корбарро таъмин мегардонанд. саволи навбатӣ чунин аст, хеле шумо қайд кардед, сохтани шабакаи иҷтимоӣ дар медиаи иҷтимоӣ. ҳатман дар он ҷо зарур аст ки маълумотҳои шахсии ҳар як фарде ки шабакаи иҷтимоии худро месозад дарҷ карда шаванд. ҷо кардани маълумотҳо то чӣ андоза дуруст аст? Кадом маълумот бояд ҷойгир карда шавад, кадом маълумот ҷойгир карда нашавад барои таъмин кардани бехатарӣ? албатта ҳар кас ихтиёр дорад ва ҳангоме ки аккаунти худро мекушоем дар ин медиаи иҷтимоӣ, ба таври автоматӣ ҳаст маълумоте ки ошкор аст барои тамоми корбарони ҳамон муҳит ва ҳамзамон корбар ҳуқуқ дорад ки ҳамон маълумоти шахсии худ, ҳатто маълумоти ошкорои худро танзим кунад, яъне маҳдуд кунад дастрасиашро. масалан рақами телефони мобилӣ ки дар он ҷо гузошта шудааст, танҳо басанда аст ки ба худаш ошкор бошад. агар аккаунт барои фаъолияти корӣ касбӣ таҳия гардида бошад, дар он сурат метавонад
дастраси дӯстон бошад. То кадом андоза муҳим аст гузоштани зодрӯзи худ дар аккаунт. Инам метавон маҳдуд кард. сипас рӯйхати дӯстон ба киҳо ошкор бошанду ба киҳо не. ба ҳангоми кушодан хусусан фарз кардем дар фейсбук аккаунти худ дӯстон, рӯйхати дӯстон аслан ошкор аст ба тамоми корбарони муҳити фейсбук, на танҳо ба дӯстони корбар, балки ба тамоми корбарон. дар ин ҳолат ҳам мешавад ӯро маҳдуд кард, ё ки барои танҳо ба худаш, ё ки танҳо ба дӯстон ошкоро бошад ин рӯйхат. дар куҷо буданд, ба кадом гурӯҳҳо таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд, гурӯҳҳои гуногуни фароғативу илмиву маърифатӣ ки таваҷҷӯҳ дорад, дар кадом меҳмонхонаҳо ки чорабиниҳо иштирок мекунанд, дар кадом шаҳрҳо ташриф меоварад корбар. инҳо ҳама метавонанд маълумоте бошанд ки корбар оно маҳдуд кунад дастрасии дигаронро ба он маълумот. чунки тавассути ин маълумот метавон рахнагарон метавонанд аз инҳо истифода баранд ба манфиати худ ва бар зарари корбар. сипас киҳо имкони нашр кардани маълумоте ё ки хабаре ё ки паёме дар муҳити аз номи худи корбар доранд. дар хроникаи корбар аз номи худи корбар киҳо доранд чунин ҳуқуқ. бозам агар дар муҳити фейсбук агар бинем, ба таври автоматӣ ҳамаи дӯстони ман имкони нашр кардан аз номи ман дар хроникаи корбариро доранд. тавсия дода мешавад ки ҳамин функсия маҳдуд карда шавад. танҳо пас аз иҷозат додани корбар соҳиби ҳамон аккаунт дигарон дӯстонашон ҳуқуқи нашр кардани маълумотеро дар ҳамон муҳит доранд. агар чунки хусусан дар шароити имрӯзаи тоҷикистон ҳар маълумоте ки ғайриқонуние ки аз номи корбар паҳн мешавад метавон ҳамчун шикастани қонун, шикастани бандҳои қонун қабул гардад. бинобар ин аз ин нигоҳ маҳдуд кардани ҳамин хусусият ба манфиати корбар аст. ва дигар имкониятҳое ки худи амн муҳити медиаи иҷтимоӣ ба корбар дода метавонад, мунтазам аз назар гузарондани онҳо ва маҳдуд кардани он ҳолатҳое ки ба манфиати корбар нест.